Худованд Рустам хурсанд 3977 сомону 7 дирам. Кайф Фаруғӣ не. Дар номат бимирам, брат. Ширикагишона барор тия, Худованди карим ҳамашон дастгирӣ мон кардан, кушоиши коршон тиям. Амин, Аллоҳ акбар. Ассалому алайкум, бародарони азиз. Мо имрӯз тасмим гирифтем, ки як бонуи хайрхоҳ ба акай Аҳлиддин хайр кардагӣ аст. Шумо ҳам метавонед, ки шояд таҷриба, шояд ягон чизе гуфтан наметавонам. Ба хонаи акай Аҳлиддин омадем, Худованд хайрша қабул кунад, лекин паси парда ҳаст. Ба фикрам, хоб ҳастам. Акай Аҳлиддин? Кане ота? Ҳа? Куҷо рафта? Ассалому алайкум. Дар хона модарам? Бо кия? Додарам. Додар, додар. Метавонем як бор пурс, ки мо дар омадан метавонем модара? Гӯ, акай Фарух омада, съёмка кардаги буд ку. Агар ки ҳозир иҷозат диҳанд, акнун соҳибхона ҳастанд, ба ин хотир агар иҷозат диҳанд, мо метавонем, ки дохили хона шавем ва хайри ҳамон бонуе, ки кардагӣ ҳаста, Худо қабулаш созад, мустақилона дар ҳамин хонадон супорем. Мутаассифона, акай Аҳлиддин инҷо қарор надоштанд. Ҷавобро мунтазир мешавем, бинем, чӣ мешавад. Ман ҳисобам ба ҳама мардуми ин шаҳр ҷудост, ман ҳисобам ба ҳама мардуми ин шаҳр ҷудост, ман умедам ба Худост, баъди Худо ҳам Биё, капа. Иҷозате, ҳа? Рафт. Чӣ ном дорӣ ту? Робия. Синф чанд мехонӣ? 7. Молодец. Бисмиллоҳир-раҳмонир-раҳим. Фарак, Робия. Биё ку. Биё, хай, дар ку, ку ҳуй кун. Апаҷон, ассалому алайкум, иҷозата? Ҳа? Нон пухтӣ? Би. Инҷо хай, апаҷони мо нон пухтааст. Мегӯ, ки нон аз ҳама қимат аст, шумо нон шиканед. Дурдона ба зери дур дардон шиканед. Як бор дар ин хона шумо нон шиканед, як бори дигар хуш омадед. Нон шиканед. Бисмиллоҳир раҳмонир раҳим. Нона худат пухтӣ, апа, ё хоҳарча пу? Бениҳоят бамаза. Ку, биё, додарҷонҷа бишин. Чӣ хел, апаҷон, худат, саломатӣ? Мардум ягон чӣ ёрдам кардеса, ягон сун шудеста? Ҳами кадагиашо вай кардиян, партофтиян, камтар шидай. Камтар. Хай, устод сарки, Худованд худаш бузург аст. Сай бошад, боз ин видеои мо сабаб мешаваду боз ёрдам мекунад, иншоалло. Чӣ хеле ту? Саз. Чӣ ном дорӣ? Иброҳим. Мактаби миёна хондеси? Кадом мактабда? 38. Синфи чанде? 4. Молодец. Карата медонӣ охи? Ҳамин ду ҷамъи ду баробари чанд мешавад? 4. Молодец. Як чиз аст дар зиндагӣ: бояд ки илм омӯзӣ, лекин муҳит агар ки хуб набошад, наметавонӣ чизеро омӯхтан. Мо мунтазир мешавем, инҳо алоқа кардан. Акай Аҳлуддин чанд дақиқа пас гуфт мебиём? Ине ҳамсоя файрод кадаиш. Ҳаминҷа, ҳа? Иншоаллоҳ, мебиёд. Давоми суҳбата шумо тамошо мекунед. Лайк, комментария, подписаться ро фаромӯш намесозем. Ассалому алайкум. Хел, акай Аҳлуддин? Ку, инҷа бишин, инҷа бишин, боло бигзарам, инҷа ба соҳибхонаям. Бигзар, бигзар, ака. Ма ҳазур, акаҷон. Чӣ хел, ака Аҳлуддин, ай куҷо омадӣ? Устогӣ кардести? Як ҷоми якам як ҳама агам як Хуб. Орбудам як дидем, омадем. Молодец. Дар поёнам бишинӣ, ки мешавад. Хуб, ака Аҳлуддинҷон, чӣ хеле, саломатит ҳама хуб а? Коротсоза сима гирифти ёхи? Тамом, иншоалло, 50 фоизаша мара метӣ. Майли, майли. Мешавад? Мешавад. Зинда бошӣ, ака. Чун Зинда бошӣ. Ҳозир ягон сум дар картат гузашт? Нишон тим тим. Хай, бояд нишон тем, бо хубтара Мешавад, кардем, бо мешавад, каҷо. мақсади гап барои Код пода ягон касба надодӣ? Не, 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 ягон. Он доф Раҳима бародара мо гуфтем, омада съёмка кард, ҳамаи назорат накардед, маҳкам шуд, лекин атак суми хуб хушрӯ мегузашт он. Ма ҳами нафаҳмидам, ҳами як аз бисёр ба телефон ба гапум гирифт, гуфт, амира гирён мон, гуфт, як соат биҳестам, ма пултон Ҳамаи пуло даям гирифт худашам, ба фикрам. Вай дам рафтаги, оз ин да шумо нишон метем, ака, биҳи бинем. Бародарони азиз, мо як бор, модарону хоҳарону ғарибон, касе ҳам тамошо мекунед, зинда бошед. Мо як бор бародар Раҳим аст хоҳиш кардем, акара съёмка кард, пул мепарто, мардум ним соат пас ё як соат пас уже картаи заблокировать кардан, барое ки картаи Душанбе Сития нав кушодагӣ будан. Аз ин хотир хайр, дурустай, назорат бояд бошад. Ба ин хотир мо ҳамон видео ман пеш ай Раҳим съёмка кардам, лекин гуфтам, Раҳимҷон партояд, ки гузарад. Ҳамин пул ҳамин ду ҷамъ шудагӣ ая, ин ҳамин съёмкаи ман кардагӣ. Ай шумо шиди шиди. Хуб, ина, бародарони азиз, 3977 сомону 7 дирам, 3977 сомону 7 дирам. Инам ҳазор раҳмат, бародаро, ки гапи ма дар замин намондед. Хуб, ягон чӣ гуфтанӣ ҳасте ба ҳамин бародароне, ки сум партофтан, чӣ гуфтанӣ ҳастӣ? Аз оне ки ба мо хайр кардагиан, ами ба ҳаваёё саломат, саломат. Саломатӣ мехоҳӣ. Умри дар дароз. Дарози, баракатшон тия. Аллоҳу акбар. Омин. Зиндагонӣ, зиндагӣ бешу камист. Худованд, кош дуои ҳамин бародар мустаҷоб шаваду ҳама ба орзуш расонад. Хеле сахт аст. Видеои мо қариб 5500 просмотр гирифтагӣ буд байни як шабонарӯз, вале ки субҳоналлоҳ, ҳамин 5500 агар ки зиёд просмотр мегирифт, шояд ки пули зиёдтар бародарро мегузашт. Лекин ноумед нестай. Ба ҳангоми сахтӣ нашав ноумед, ки абри сиёҳ борад оби сафед, гуфтагӣ ҳастанд. Худованд ягон бандаашат просто дар рӯи раҳ намемонад. Ҳазор раҳмат, ки дастгирӣ кардагӣ ҳастед. Ман видео удалить намекунам то замоне ки картаи ҳамин ака ҳастай, то мушкилиш буд шудана. Анакнун мо инҷо, бародари азиз Аҳлиддинҷон, ба як кор омадагӣ ҳастем ҳамроҳи як бонуи тоҷик. Хост, ки мустақилона паси парда аст, пас аз съёмка нахост худашро нишон диҳад. Ҳадаф аз съёмка кардан худнамоӣ нест, бародаро. Шояд як каси дигар бинад, то як дарсе шавад барои ӯ, ки чун ҳамин бону омада, ҳамин акаи Аҳлуддина бо ҳамроҳии ҳамсарашон хабар гиранд. Як бону мора, рости гап, алоқа кард, гуфт, ки мехоҳам, ки ака, ҳамин мустақилона ҳамонҷа равем, ман ҳамонҷа вобаста ба ҳамон имкониятам як хайре кардагӣ бошам. Мо ба ҳамин хотир инҷо омадем. Боз такрор мекунам, худнашумутӣ нест. Мо омадем, нон хӯрдем, акаи Аҳлиддин, айшухай хона дакм беиҷозати худу нон. Ҳеҷ гап нест, ҳамаш наҳақ зай. Агар ки лозим боша, як нони дигар гирифта мебарем. Номи мара медонӣ чи? Кайф ҳаруғи не. Дар номат бимирам, брат. Зинда бошӣ, зинда бошӣ. Ман ранги додарат қабул мекунӣ охи? Дӯсту медонӣ, гап надорам. Кане, хурсанд шудӣ? Хайне, мо омадем, съёмка кардем, ягон результат, ягон хурсандӣ ҳаста дар дил, ягон чи хурсандӣ вуҷуд дорад? Бисёр ами хурсанд идем, ки моро ами дастгирӣ кард. Адестен мо миннат Миннатдор ҳастем. Ай шумо миннатдормо. Бародарҷон, ин ай замин то осмона. Зинда бошӣ, братҷон. Ин як чи аст дар зиндагӣ: Худованд туба имконият дод, ки як роҳе як касро метавонад ба дигар ҷо бурда расондану ҳамон роҳро истифода набурдӣ, шояд барои ин корат ҷавобе гуфта бошӣ. Ҳамин чиз аз дасти мо омад. Мо ба ин бародар сум надодем, лекин ҳамин съёмкаи мо сабаб шуд, ки шояд озуқаворӣ як моҳаш, 2 моҳаша ҷамъ кардагӣ бошад, шояд ба хотири як дору роҳаш банд, гуфти худаш, ки пештара видео ба гуфт, ки қарздор ҳастам, шояд 50% қарзашро тиҳад, лекин ба ҳар ҳол дилаш дар зиндагӣ гарм мешавад, ки мардум раҳм доранд, дилаш дар зиндагӣ гарм мешавад, ки Худованд оҳашро мешунавад, як кас сабабе мешавад, ки кори як каси дига буд шавад. Мо инҷа омадем, акай Аҳлиддинҷон, ки ҳамон бону, мо ин чиза съёмка намекунем, барое ки паси парда мемонад. Шумо хати суҳбат мекунад, ягон хайре дошта бошад, хайраша мекунад. Дар инҷо мо бубромада аз паси кор мешавем. Ҳозир аввал бону хайраша мекунад ва дар охир бо як чиз дига ҳамроҳи шумо суҳбат мекунем. Баъд аз он биромада ай хонаи шумо меравем. Агар ки дар кор бошад, шаб меҳмон мешед. Майли, ҳеҷ гап нест. Зинда бошед, братҷон, зинда бошед. Бародарони азиз, модарони азиз, тамошобинони гиромӣ, бонуи зебо хайраша кард ва лозим донист, ки мо дар ҳамин маърака иштирок кунем, зеро хоҳиш ҳамон буд. Мо ба ҳамин хотир ҳаминҷо иштирок кардем. Акай Аҳлуддин, апаи азиз, чӣ гуфтанӣ доред? Агар як бори дига гап занем, бо ҳамин худоҳофизӣ мекунем, аз паси кор мешавем. Ҳазор аҳмад, ами омаден мура ами. Худованд Русан хурсанд кардем. Аҳмад, ами ҳаждамуму минаҳдуд. Миннатдорем. Худованд ами ҳамаи шумуш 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 шумоҳоро морам нигаҳбон бошад. Аллоҳу акбар. Апаҷон. Ҳамин хоҳар мешава, апам мешава, ба ҳамин хайри каагишон Худованд аинда бисёртар чишон куна. Ҳамин қавдаморо дастгирӣ мекунӣ, ҳазор раҳмати калон, ки дар ҳамин вазъияте ки ман ба ин ҳолат будум, омадем, аём карде. Ҳазор раҳмат, кушоиши кортон тия, ҳама вақт тани сиҳат қатӣ, дили беғам қатӣ бароргира кортон. Аллоҳу акбар. Аллоҳу акбар. Апаҷон, бародарое ки масалан хайр кардану дастгирӣ кардан, барои ваё чӣ гуфтанӣ ҳастем? Ба ҳамашон ҳамин гуфти гапҳое ки мара дастгирӣ кардестану вай кардестан, тани сиҳат мегуму дили беғам, ки ҳама вақт ман ба ин дарде ки дорум мегирама, камтар кӯшиш карда ба ду тангаи оно доруҳо ма ё ки як чиз ма гирифтестам, кам чи мекуна, ҳуй мета. Ба ҳамиқа ҳамаштон хайр ширикаргишона барор тия, Худованди карим ҳамашон дастгирӣ мон кардан, кушоиши коршон тиям. Омин, Аллоҳу акбар. Ака, ягон чӣ гуфтанӣ ҳастӣ бо? Аҳмад, минаҳду ормумо. Як гап дорум, ҳозир дар инҷа намегӯм, дар берун гап ма гап мезанам, барое ки дар инҷа гуфтани он гапи ман он қадар фикр мекунам, ки хубияте надорад. Дар берун гап ма гап мезанам. Худованд нигаҳбонтон бошад. Пас аз як дақиқа гапамро мезанам. Гуфтам ба ки ба шумо як гап мезанам. Ман чанд рӯз пеш ҳамин хонадон даромадам. Худованд аз нодорӣ нигоҳ дорад, аз ҳисоби набудани баъзан чизо ҳатто оромиш надоштам. Яъне имрӯз ки каме мардумам дастшона гирифтагӣ аста, берун аз ин пардаву аз рӯи гуфти худашон дар дохили чи картаашон пул партофтагӣ ҳастанд, нигоҳ кунед, ки дар рӯяшон ками ханда ҳаст. Ин муҳим аст. Яъне нодорӣ инсонро қувваташа гум мекунад, нодорӣ инсонро аз ҳама чӣ дур мекунад, нодорӣ инсонро ба ранҷу дарду ғам меорад. Чуноне ки апаи азиз гуфт, ман ҳамон доруҳои зарурима тавассути пули гузарондаи ҳаминҳо гирифтам ва каме оромиш дар вуҷудам ҳис мекунам. Ба ин хотир Худованд хайри кардагии ҳар яки шуморо қабул созад. Агар лозим донед, боз дасти ҳамин аппаву хоҳарро гиред. Ман аз шумо аз замин то осмон розӣ ҳастам ва ин бонуе ки омада хайр кард, Худо ҳифзаш кунад. Ба корҳош пешрав бошад. Ҳамаро Худованд нигаҳбон бошад, барори кор диҳад. Ҳеҷ кас бемор набошад. Пеш аз ҳама ягон модар бемор набошад, ки ашки модар рехтан, набудани модар сахттарин лаҳзаи зиндагӣ ҳам барои мард, ҳам барои оила, ҳам барои фарзанд аст. Худоҳофиз.